хабарҳои иқтисодии имрӯз 22 сентябр дар Паём ТВ. нархи чиптаҳои ҳавопаймо аз Москав ба кишварҳои Осиёи марказӣ рӯзи 21 сентябр замоне ки раис ҷумҳури Русия ҳолати нисбии ҳарбӣ эълон кард, якбора боло рафт. аз ҷумла тибқи иттилои aviasales.ru чиптаҳо ба Тошканд барои имрӯз 22 сентябр пурра фурӯхта шуданд. 21 сентябр ба Бишкек бо нархи аз 57499 то 120558 рубл барои чипта парвоз кардан мумкин буд. нархи билет барои 22 сентябр аз 44730 рубл оғоз мешавад. чиптаи парвози мустақим барои рӯзи 23 сентябр ба баъзе самтҳо то 154900 рубл нишон дода шудааст. имрӯз 22 сентябр ба Остона чипта нест, аммо шумо метавонед ба маблағи 130493 рубл 23 сентябр бо хатсайри мустақим парвоз кунед. парвоз ба Тоҷикистон айни ҳол нарх кам боло рафтааст ва то ҳадди парвозҳо ба Қирғизистону Қазоқистон нест, аммо дар рӯзҳои минбаъдӣ эҳтимол боло равад. ба Ашқобод чипта нест, аммо бидуни раводид ба Туркманистон парвоз карда наметавонед. ҳукумати Тоҷикистон барои дастгирии аҳолии шаҳри Исфара ба ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки аз низоъҳои ахирӣ назди сарҳадӣ зарар диданд ва аъзои оилаашон кушта шуданд, кӯмакҳои моддӣ расонид. хадамоти матбуотии раиси вилояти Суғд бо нашри чанд акс аз корвони мошинҳои пурбори кӯмакҳои башардӯстона навиштааст, ки он аз маводи хӯрока, сӯзишворӣ ва масолиҳи сохтмонӣ аз қабили 500 тонна семент, 220 метри мукааб тахта, 5000 дона шифер, фанер ва гипсакардон 1500 метри мураббаъ, 5 тонна мехҳои гуногун, 500 метри мураббаъ шиша, 250 тонна ангишт, 60 тонна орд, 10 тонна равған, 15 тонна биринҷ ва 25 тонна шакар иборат аст. гуфта мешавад, ки кӯмакҳои зикршуда асосан ба оилаҳои сокинони ҷамоатҳои Чоркӯҳ, Лаккон, Чилгазӣ, Кулканд, Зумрад, Сурх, Ворухи шаҳри Исфара ва ҷамоатҳои Овчиқалъа ва хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров расонида шуд. ҳукумати вилояти Суғд дастур гирифтааст, ки кӯмакҳои башардӯстонаро сари вақт ба мардум расонад. манбаъ гуфтааст, аз ҷониби ҳукумати вилояти Суғд ва соҳибкорону шахсони саховатпеша низ расонидани кӯмакҳои башардӯстона ба оилаҳои зарардида идома дорад. нархи арз. Бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба пули миллӣ сомонӣ барои имрӯз 22 сентябри соли 2022 муқаррар намуд. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши пули русӣ дар бозори арзи кишвар 100 рубл 16 сомонию 45 дирам қимат дорад. 100 доллари амрико баробари 1023 сомонию 61 дирам аст. тибқи иттилои Бонки миллӣ дар бозори арз 100 евро 1014 сомонию 19 дирам нарх дорад. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Лондон 91 доллару 23 цент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Нью-Йорк 83 доллару 82 цент муомила шуд. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон субҳи имрӯз 1664 доллару 22 цент барои 1 унс таъин шуд.